савол доданд дар бораи қарздор. Ин бисёр ҳар сол ҳам мешавад ана ҳамин савол, ба ҳамин монанд савол. Як бори дигар. устоди азиз, як кас аз ман қарздор аст, вале доданаш номаълум. Метиҳам мегӯяду, лекин кай метиҳад номаълум аст. Оё аз ҳамон маблағ закот диҳам? Не, аз он маблағ масалан баъзе инсонҳо на фақат як нафар, ин хеле инсонҳо то 1000 нафара доранд. ҳатто баъзеш рақамҳош нав шудагӣ дигар 2 солиси ин одама надидааст. Масалан одамҳое ки тақрибан 90%, 80%, 100% ҳамин одам пула наметиҳад. инҳоя ба як дафтари алоҳида мекӯчонед. чанд миқдор пул шуд масалан ба як дафтари алоҳида мебинед, ҳукми ин молҳо ба ҳукми мафқуд аст. гӯё гум шудааст ин пул. чун вуҷудуҳу ка адамиҳӣ мегӯяд арабо. будани ин молҳо монанди набуданаш. гӯё ки нест. барои ҳамин ҳисобу китобашро алоҳида мекунед. кай агар ҳаминҳо доданд, як маротиба закот медиҳед. масалан як одам 100 000 пула оварда дод қарзаша. 10 сол инҷониб намедод. ҳамин сол аллоҳ таоло инсоф дод, ё ин ки инсоф дошту мол надошт, оварда дод, аз ҳамин 100 000 2500 закотша мебароред. як намедонам, шояд бо шумо суҳбат карда бошам. домло гуфта буданд ки ё ин ки аз қарздор медиҳад, ё ин ки ҳамон нафаре ки пулро қарз додааст вай медиҳад. то чӣ андоза инҷо дорад? ин дар сурате ки масалан як одам аз шумо барои тиҷораташ қарз гирифт $10,000 масалан. ин $10,000 закоташ ё шумо ё он кас бояд диҳед. ин дигар чиз аст. он қарза гирифтааст, дигар несту нобуд шудааст, ё наметиҳад, ё дода наметавонад, ба муфлис шудааст, банкрот шудааст, яъне ки нест он пул. ӯ дигар масъала аст. нест. барои ҳамин қавли саҳеҳу одилтарин қавл ин аст ки вақте ки пула баргардон, як маротиба аз ҳамон маблағи ба даст омада закот дода мешавад. аммо моле ки шумо ба қарз додед ба як одам, баъди 2 моҳ бояд гашта диҳад, аз вай закот медиҳед. вай ҳисоб кунед, вай дар пули шумо ҳисоб мешавад. агар 100% боварӣ доред ки ҳамон одам медиҳад, ё 80% боварӣ доред ки ҳамон одам медиҳад, аз вай закот медиҳед.